میرزای سلیمپور агенти хориҷӣ. мирзои салимпур ки мехоҳем чанд сатре дар ин матлаб нисбаташ ошно созем, яке аз чунин ашхос аст ки бо тамоми талошҳои пинҳондорӣ раванди ҳаёт хислату сираташро рӯи об баровард. ҳатто бовар карданӣ нест ки дар пайроҳаи гомгузоштааш дидаю дониста қадам гузошта бошад. лекин чӣ чора? воқеият ин аст ки ӯ раҳи ростро гузошта ҳама рӯза дар ботлоқи амалҳои худ чуқуртар ғута мезанад. чаро? ки ӯро ба ин корҳо водор кардааст? эътиқод ё ифротӣ будан? аз рӯи навиштаю интишорот ахборком сомонаи озод ба назар мерасад. лекин аз доллару еврои ғарб ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ ва ҳидоятгару маблағгузорони он озод нест. як ҷузъи сохтаи найранги иттилоотӣ ва супоришӣ мебошад ки мисли тамоми расонаҳои ҳамсонаш муқобили сохти конститутсионӣ ва арзишҳои миллии тоҷикистон санг мепартояд. салимпур дар ҷомеа аз эҳтиром бархурдор нест. обрӯ дар хизмат ба халқи худ касб мегардад. ба мисли ҳамаи мо зиндагӣ кардан мехоҳад. барои зиндагӣ бошад пул лозим аст. яке дар муҳоҷират, дуюмӣ дар саҳро, сеюмӣ дар мактаб, чорумӣ дар бозор ва дигарӣ бо обилаи даст рӯзгор мебарад. салимпур ҳам кор мекунад. хабарҳоро аз калу кур ҷамъ мекунад, бо коркард каме муболиға, таҳриф ва зам кардани оҳанги моҷаро мефурӯшад. хӯроки пухтааш бо намаки наҳзатӣ, диди наҳзатӣ омода ва пешкаш карда мешавад ки заҳри танааш шудааст. маҳз бо иғвоандозӣ ва дурӯғгӯӣ нисбати ватани хеш пул меёбад. имрӯз низ дар ҳаракатҳои мирзои салимпур ва яке аз ҳамдастонаш саид юнуси истарафшанӣ ки аз як хазина пул мегиранд, камбудӣ ба моли бозор табдил дода шудааст. худро чорҷии ҳақиқат меҳисобанду дар меҳвари фаъолияти худ муборизаро бар зидди манофеи миллӣ ва никоҳволии халқу миллати хеш қарор доданд. рафтору амалкардҳои мирзои салимпурро метавон аз ду нигоҳ таҳлилу баҳогузорӣ кард. якум, номбурда ба насли нав шомил бошад ҳам аз зовияи ҷавҳари мағзӣ натавонистааст аз асорати андешаҳои ҷоҳилонаи асли хеш раҳо ёбад. ӯ андешаи бозгашт бар асли хешро дуруст дарк накарда ҷанбаи манфиашро шиёр кардааст. ба саводу дипломи дунявӣ аз оғози кораш пайравии андешаҳои ифротӣ ва пирони ин андешаро авло донистааст. албатта бо силоҳ не, бо қалам. баъди оғози давраи нави фаъолияти террористони наҳзатӣ дар аврупо, мирзои салимпур ки то ин дам дар радиои озодӣ фаъолият дошт, бо баҳонаи ҷур наомадан бо ҳамкоронаш аз радиои озодӣ ронда шуд ва сомонаи ахборкомро таъсис дод. албатта бо маблағгузории сарпарастони ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ аз ғарбу шарқ. акнун чанд солест ки бо пахшу нашри таҳлилу иттилоот ва хабарҳои иғвоангезу бардурӯғ мехоҳад ки дар ҷомеаи тоҷик шӯълаи нифоқро барангезад. такрори муқовиматҳои нави шаҳрвандиро вазифа ва рисолати худу ҳамдастонаш медонад. дуюм, фаъолияти мирзои салимпурро мебояд аз нигоҳи қонун таҳлилу баҳогузорӣ кард. ҳамчун агенти хориҷӣ дар дигар кишварҳо аз ҷумла дар федератсияи Россия 25 ноябри соли 2017 қонун дар бораи воситаҳои ахбори омма қабул гардид ки дар миёни ҷомеа бо қонуни агентҳои хориҷӣ маъмул аст. яъне аз назари қонун дар бораи воситаҳои ахбори омма ҳам мирзои салимпур ва ҳам он шаҳрвандони тоҷикистон ки барои ӯ маълумот ирсол медоранд агенти хориҷӣ дониста мешаванд.